برادرو سلام علیکم. ما برای شما به حد حرکت کردم و میکنم و باید بکنم. انا نگاه کنین радиат плитае ки ма ба шумо фаҳмода будам гуфта будам ку почти вечния як мақсад ба маънае ки якчи хизмат мекуна исоусо но хай долга мебара. нигоҳ кунед бачаҳо, ина ҳамон переключател, ина нигоҳ кунед чӣ пайваст, инаи шнури 220 ҳамира инаи термоусадка мезанемаш, инаи чизои термоусадка ина дарш мегиронем. ина иша аҳамият битем бо ама дидед дидед ҳамия биёин да ҳамиҷа пайваст кунен, ганда хизмат мекунад. ина озма мисол ҳамия бояд бурорум 220 абрифтай ава ини хирӣ кадисем ки бо хизмат кунада бесоз мебариша уже буч тамом. бародарҷон хайна соҳиб шам омад. ин желатина белиндам боша ҳеҷ гуна мекуна, просто хизмат конкретно хизмат мекуна. культурни кунен ҳама вақт ки ҳами кора як касам плиташа бина действительно хизмат кунаш. ина ток намезанам, ҳами чиз культурни шид. инам қакора бачаҳо дидин ина переключат иҷа метона шида, иҷада метона шида. гуфтум ака ихирӣ мегам ира мондагим ояндада барои переключателиш иҷадам пайваст кунем, иҷада ози ихе мекунем барои калтагӣ. ози ма иҷара як шада иҷа пайваст мекунем, шада иҷа ки вечни меша. яи дарозш кардам просто мебармаш бо як шада иҷа пайваст мекунем. короче ин ҳамиё да ҳамиё пайваст меша. нигоҳ кардан гирем аз бо нишонтон мекунем. так айҷа бурем, агар айҷа бурем хай нигоҳ кардан гирем. дарси видеозаряд телефонам камай бо дарси оянда да бо мефартом. ҳозир зарядамон бо
давомша сёмкам мекунед нишонатон медам.